Ассалому алейкум. Шумо чӣ хел? Аллакай шумо дар толири варзишӣ пеш аз ман омада бадана гарм кардед ку? Ассалому алейкум Абдураббиҷон, чӣ хел шумо? Саломат бошед. Шумо нас? Ман хостам ки то омадани шумо бо душархаронӣ бадани худамро гарм кунам. Лекин ман ба хотири гарм кардани бадани шумо дар болои душархаронӣ як салту дигар. Ой, Абдурабби, шумо тарсондӣ. Фикр мекунам камтар. Маслиҳатои хела буд. Маслиҳати хела буд. бонуи қавиирода ва ҳунарманди хушоғоз Ибодат Раҷабзода 14 феврали соли 1974 дар деҳаи Кангурти ноҳияи Тимурмалик ба дунё омадааст. соли 2006 ба тариқи озмун дар ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба фаъолият шурӯъ намуд. соли 2009 ба донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Саид Муминраҳимов ҳуҷҷат супорида онро соли 2014 хатм кардааст. баъдан ба донишкадаи фарҳанг ва санъати ба номи Мирзо Турсунзода дохил шуда онро соли 2017 ба анҷом расонид. дар хазинаи тиллоии радио ва телевизион зиёда аз 103 суруду таронаҳои Ибодат Раҷабзода сабт ва маҳфузанд. чанд рӯз қабл бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарманди ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Ибодат Раҷабзода бо унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон сарфароз гардонида шуд. оиладор, соҳиби ду духтар. салом бинандагони азиз, меҳмони навбатии шоу барномаи варзишии Қавитан бонуи Фалаксаро дар барномаи варзишии Қавитан Раҷабзода Ибодат ширкат меварзанд ва фикр мекунам ки ана ҳамон бо либоси миллие ки дар оинаи нилгон мо ин муаллимаи азизро бонуи зеборо медидем ва аз сурудҳои ватанпарваронаашон лаззат мебурдем. имрӯз дар барномаи варзишии Қавитан бо либоси варзишӣ, албатта бо ҳаракатҳои варзишӣ, бо матонату ҷасурат ки бонуи қавирода ҳастанд, моро чӣ кор мекунанд? Шод мегардонанд. бори дигар сипос мегӯям. Саломат бошед. Абдурабби, шумо бара натарсонед. Ман варзишгар ҳастам. Ман аз хурдӣ варзишгар будам. Ман ин соҳаро дӯст медоштам. дар ҳамин дучархаронӣ баданро гарм мекунем ва сур суҳбатҳои самимӣ низ мекунем. ҳамроҳи бонуи ҳунар баъдан мегузарем ба тамринҳои шоу барномаи варзишии Қавитан аз телевизиони варзиш. марҳамат. шумо аз ин тараф. ман бисёр хурсанд шудам, бисёр шод шудам ки шуморо дар пеш аз ворид шудан дар болои ҳамин дучархаронӣ дидам ки бо рӯи болида албатта тамрин мекардед. чӣ қадар вақт шумо омадед ё тамрин кардед? Як ним соат пештар аз шумо омадам. ним соат Аз фурсат истифода бурдам. аз фурсат бисёр хуб. яъне шумо ҳамин низоми ҳам санъаткориятон, низоми ҳам варзишиятон баробар аст тақрибан. бале, мо бонувон бояд ирода бошем, мо бонувон бояд ҳама вақт тамрин кунем. барои мо санъаткор ки ҳастем, мо ҳама вақт бояд ки худамонро нигоҳ кунем. бале, бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки муаллимаи азиз ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон, корманди ансамбли давлатии фалаки Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ки имрӯз Раҷабзода Ибодат дар барномаи варзишии Қавитан маҳорату матонату малакаи варзишиашонро баҳри мо пешкаш мегиранд. албатта мо кӯшиш мекунем ки санҷем сабқат низ шавад. албатта хоҳиш мекунем аз бонуи азиз, муаллимаи азиз, лекин дар ҷараён боз бо суҳбатҳо, бо тавсияҳои муфиду муҳими муаллимаи азиз таби шуморо шод мегардонем. шумо камкам маро фириб кардестем. шумо скоркардестем ба чахон. аз куҷо пайхаз бурдем? ман имрӯзҳо ман шукромат мекунам ки дар як ватани ободу зебо зиндагӣ мекунам. ростига ман аз хурдӣ варзишгар будам. дар вақти мо хеле таҷҳизотҳо набуданд. ман гуфтам ки ман давидан ба баландӣ, давидан ба дарозӣ, баскетбол, паридан ва камкам штанг машқ мекардам. чел ман мебахшед, ман чел як бонуи фалаксаро ҳунарманд боз ба варзиш майл дорад ва то кунун имрӯз шумо ё дар шароити хона ва ё дар толори варзиш чӣ гуна тамрин мекунед ва ҳамин формаи бадани варзишиятон чӣ гуна нигоҳ медоред? мо бонувон ки дар ҳамин син соле ки ман ҳастам бояд ки варзиш кунем. агар варзиш набошад мо танбал мешавем. бисёр хуб. ва имрӯз ки аз фурсат истифода мебарам
امروز که ما در 34 سالگرد استقلالiyet استقلالiyت devleti. دولتی قرار داریم، این مهربانی ها و این آبادی و زیبایی وطن هم میبینم. اول مینداری خودم را به حکومت جمهوری اسلامی، به رهبر دولت و پیشوای معظم ملت پرزیدنت کشورمون امام رحمان میرسونم که این خیلی شرایط خوب با ما مهیا کردن و در انمی جشن استقلال ما رو با هنرپیشه شایسته تاجیکستان سزاوار دانستن و این قدردانی ها رو ما البته به نظر میگیریم و تا در نزد وجدان خودم قول میدهم که تا وقتی هستم به خلق و به وطن و به ملت خودم خدمت میکنم. این باز مسئولیت شما رو دوچند میگرداند. البته مرا به هنرپیشه شایسته سزاوار دانستن. طرف رهبری بدهی انسامبل گفتم که این کاری که من این سال کردم تا 20 سال میشه که در انسامبل فعالیت دارم، کوشش میکنم که از این زیاد و زیاد کار کنم و به خلق وطن خدمت کنم. میدونید باعث افتخار است در حقیقت، چون ما در فضای تالاری ورزشی قرار داریم. برنامه ورزشی است و سیاست پیش گرفته پیشوای ملت محترم امام رحمانی سیاست ورزش پرورانه است. بله. امروز ببینید چگونه تالارهای ورزشی، مجموعه‌های ورزشی، میدانچه‌های ورزشی ساخته به استفاده شدن که امروز مشق تمرین میکنن. و اون میخوام بپرسم از شما قیاس فرقیت اون سالهایی که شما تمرین میکردید و امروز چگونه است؟ البته اون سالهایی که ما جوان بودیم در مکتب میانه میخوندم، این تجهیزاتی که امروز میبینم در اون وقتا نبود. البته اگر میبود ممکن که اینقدر تالارهای ورزشی، اینقدر تجهیزات‌ها، اینقدر پیشروی‌ها، اینقدر آبادی‌هایی که امروز میبینم اینها البته نبودن. این همش از پای قدم رهبر دولت ما است. البته ما پیروان پیشوا هستیم. تا وقتی هستیم خدمت به وطن و به ملت میکنیم. برادر شما خدمتچی دولتی بودند. بله. در کارمند حفظ حقوق. حقوق شناس. بله. ختم کردن. میشد که شما از این گونه اویله مثلا یک ورزشگر بانو میبرآمدید. اگر همین تجربه می بود البته میبرآمدم. بله. من باوری دارم البته. بسیار افتخار است. جناب عزیز، بیاید حاصل شوخی، خب صحبت، تمرین ها و حرکت های ورزشی بانوی هنر رو، معلم عزیز رو در دوام جریان برنامه ورزشی قوی‌تر می‌بینیم. کمی آهسته حرکت رو سست‌تر می‌کنیم. می‌گذاریم با تمرین اولی شو برنامه ورزشی قوی‌تر از تلویزیون ورزش. شبکه ما ترک نکنید، همراهی ما باشید. تماشاچیان عزیز، کمتر حرکت بکنیم، زودتر ورزش. امروز همین نمودی ورزشی که من گذاشتم از اودش البته میبرم. من باور دارم چون معلم عزیز دانشکده تربیت جسمانی به نام سید رحیمов این تاجیکستان رو ختم کردن، خواندن، البته بغیر از صنعت موسیقی. بله. لیکن باز اختصاص خودشون میگویند کدام اختصاص رو ختم کردن و چی هنر و مهارت داشتن و چی ملکه ورزشی رو پیشه کرده بودن. خب انتظار میشویم. شما چی حال دارید؟ سلامت باشید. سلامت باشید. نه البته این حسبی دوست داشته من است. من ورزش رو از خردی دوست می‌دارم و سرودخوانی رو هم نیز. سال 2006 با انسامبل دولتی فلک و کار شروع کردم و سال 2009 حجت‌هایم را با دانشکده تربیت جسمانی به نام سید مومن رحیمov سپردم. با بهای خوب علاق ختم کردم و راه گرفتم به دانشکده فرهنگ و صنعت و سال 2017 دانشکده صنعت را ختم کردم و امروز باشد فکر میکنم که از عهده ورزشم به آسانی میبرایم و از عهده سرودخوانی هم میبرایم و شکرانه میکنم که چی آرزویی کردم به آرزوهای نیکم رسیدم. این همه البته از آزادی و از آبادی و از استقلالیت تاجیکستان، از وحدت یکدلی و یکدیگرفهمی است. میدونید شما در کمیته تلویزیون و رادیو یک بانوی همین زیبا و ورزشگر چالاک و چاپخون هستید یا اینکه هست باز اون بانوی دیگر؟ شاید باشد. شاید باشد. من به جوانان توصیه میدیم که همه وقت به ورزش مشغول باشند. در خانه تمرین میکنید؟ البته. چه خیلی تمرین ها رو میکنید؟ در خانه این
таҷҳизоти нестанд. Албатта варзиши бале, варзиши озод. субҳ тамрин мекунед ё бегоҳ? Албатта субҳ. бисёр хуб. хуб ягони азиз, биёед зуд таъмирро шурӯъ мекунем. Шумо марҳамат гузаред, ман ба шумо кӯмак мекунам. пӯйҳоятонро бале инаш нест. акнун мо ҳамроҳи қаҳрамони барнома албатта ҳам сабқат низ мекунем. шумо мода ҳастед? Бале. сабқати якҷоя меравем якҷо, яъне суръатро бештар мекунем. монда нашудед? Не. Барои шумо душвор нест? Не. барои ман хеле осон. Лекин нагуфтед ки ихтисосатон чӣ буд? ихтисоси ман баскетбол. Баскетбол. бале. вақте ки ман дар давраи талбагиам баскетбол бозӣ мекардам, байни мактабҳо мусобиқа мешуд. ҳама вақт ҷои аввал мегирифтем. бале. дар баскетбол як гол ҳаст, патри. вақте ки аз дур, аз 3 метр дуртар гол мезанӣ, вай 3 ҳисоб мешавад. 2 неу 3. ҳама вақт патри мезадам. ҳама вақт. бале. акнун биёед мегузорем. ҳаракатро иҷро кардем, оҳиста. биёед ман кӯмак мекунам. хуб, мегузарем ба тамрини навбатӣ дар пеш гузошта. хуб, оҳиста менишинем. оҳиста. хуб, нигоҳ кунед. аз паҳлӯи чап ва аз паҳлӯи рост танҳо ҳаракати дастҳо мешавад. меравем. бале, зарба мезанем. як, ду, як, осон. бонуи фалаксаро ҳаракатҳои варзишӣ. шумо бефарма ки дар туп дар пешонӣ назанам. ман албатта боварӣ комил дорам. хуб, мегузорем маълима. шуд. хуб, биёед аз ӯй мехезем. кӯмак мекунам. акнун ана ҳамон пешниҳоди кардаи худатон штанга, вазнбардорӣ, яъне аз вазни каме сабуктар. акнун сабук нест, аз 12 то 15 кило аст, бинагони азиз. аба мисли шумо ҳаракат мекунем. меравем. чанд маротиба? чанд маротиба ки метавонам. ман мағлуб мешавам, фикр мекунам. меравем. як, ду, се. як, ду, се. осон. чор, 5, 6, дутои дигар 7 ва 8. ну 10. гуфтам ки ман шумо бардорам. чӣ? барои шумо вазбин набуд? не, на он қадар, чунки ман аз хурдӣ машқ мекардам. охир вазн тақрибан 15 кило аст. барои баъзе одамон 5 кило вазбин аст. медонед, ман як хоҳиш дорам. сирри зебогиятон дар чи аст? ман бисёр мехоҳам бипурсам аз шумо. ман як чӣ мегӯм. лоиқ шале мега ки ношукрӣ ишқ аст, ҳамин пир шуданҳо, дил додаву дил бурдаву дилгир шуданҳо, дил додаву дил бурда ба ҷонон нарасидан, аз ҷони худу ҷони ҷаҳон сер шуданҳо. касе ки зиндагиро дӯст намедорад, ошиқи зиндагӣ нест, тез пир мешавад. аҳсан, бисёр мисроӣ. одам бояд ҳама вақт ошиқ бошад, зиндагиро дӯст дорад. ин ватани зебое ки мо зиндагӣ мекунем, ин истиқлолияте ки худованд ба мо неъмати бебаҳоро лоиқ даст, фикр мекунам дар ҳама ҷо нест. мо бояд ки зиндагимонро дӯст дорем, ошиқи зиндагӣ бошем ҳама вақт. медонед, ман ҷои боз фаҳмидам, шумо катбонуи бисёр маҳоратвор ҳастед. хӯрокҳои бисёр бомаззаву болаззат мепазед. катбонуи хонадон. ман вақте ки дар хонаи хисрухштоманам зиндагӣ мекардам, гуфтам оши тупаро бисёр бомазза мепазед. сони калон масалан онои модарӣ. бале, дар хонаи хисрухштоманам дар ҳамон кӯчае ки зиндагӣ мекардам, домода ба хонаи арӯс туқуз мебурданд, сарапо мебурданд, мара кулча пас файроз мекардам. ман кулча мекардам, ҳавло мекардам, озуқ мепухтам ва то 15 кило бринҷ, 20 кило бринҷ ош мекардам. ва имрӯз ки касабор алиш кардам, имрӯз фақат дар худам ба болои ову иззату дар хизмати халқи ватан. ман фикр мекунам ки ҳамон хӯрокҳои таомҳои миллие ки оши тупа ном дорад, оши бурида ном дорад, оши палав бисёр зебо мепазед. дар мардуми Кангурд як хӯроки миллӣ ҳаст,
бо номи таҳммул. таҳммул. мо барои меҳмоное ки бисёр барои мо олиқадр аст, бисёр дӯст медорем. мо ҳама ман шахсан меҳмоннавоз ҳастам, меҳмондӯстдор ҳастам. мехоҳам ки ҳама вақт дар хона меҳмон бошад, ҳама вақт хонам пури одам бошад. чунки дар хонаи падару модарам ҳам дар оилаи бисёрӣ таваллуд шудам, тарбия ёфтам, дар хонаи хисру хушоманам дар оилаи бисёрӣ зиндагӣ кардам ва бисёр одамдӯстдор ҳастам ва ба меҳмони бисёр қадрдонам таҳммул мепазам ва оши палов мепазам. зани деҳотро чӣ гуна васф мекунед шумо? бонуи деҳотро. дар симои шумо аллакай ман худам зани ёфтааст. деҳот ҳастам, ман худам зани кӯҳистонӣ ҳастам. ин тамринҳо вазмин аз ҳамон ҷо ман шавад. бале, ман дар хонаи хисру хушоманам ҳамаи корро кардам, чунки ман варзишгар будам, аз рӯи ҳамаи кори вазмин дар хонаи хисру хушоман мебаромадам. ман гандум медаравидам, зағир медаравидам, осиёб мерафтам, ҷувоз, руған ҷувоз мекардам. ман аз адир аловӣ меовардам. хизмати хисру хушоман ба як мард чил ҳунар будан кам аст, ба як занам албатта чил ҳунар кам. ман имрӯз дуо гирифтам аз хисру хушоманам ки ба ин ҷо расидам. олӣ, бисёр. Меҳмони азиз, биёд ман аз маълумаи азиз аз бонуи зебо хоҳиш мекунам ки якчор мисра суруди тоҷикистон ватанам биҳишт астро замзама кунам баҳри мо. ҳамин суруде ки маро ба мардум маърифӣ шинос карданд, кардам албатта. маро шӯҳратёр карданд, ҳамин ватанам биҳишт аст. дар ҳақиқат ватани мо биҳишт аст. тоҷикистон ай ватанам, ватанам биҳиштай, тоҷи ҷаҳон ай ватанам, ватанам биҳиштай. булбула кош маҳфилоро, оба кош гуворо, роҳати ҷон ай ватанам, ватанам биҳиштай. булбула кош маҳфилоро, оба кош гуворо, роҳати ҷон ай ватанам, ватанам биҳиштай. роҳати ҷон ай ватанам, ватанам биҳиштай. дар ҳақиқат ватани мо биҳиштай. пеш аз барномаи варзиши қавитан доир ба фаъолият ва корномаи бонуи ҳунар албатта ошно шудам. дар он ҷо ман пеш аз ҳама чӣ тавре ки худашон қайд карданд, бонуи деҳот, бонуи асили тоҷик, зани тоҷик пеш аз ҳама. он ҷо ман модари тоҷик, кадбонуи хонадон албатта. он ҷо васфи модарро бештар дидам, васфи ватанро. як эҳсоси баланди ватандӯстӣ маро фаро гирифт. аз варзиш устоди шумо ки ҳастам, шояд ёдовар шавед, шояд аз паси оинаи нилгун бинанд шуморо, фаҳманд ва боз гузаштаро масалан ёд оваранд. устоди азизи ман дар соҳаи варзиш махаков сайдулло буд, ҷошон ҷаннат бошад. аз давраи мактабачагӣ тамрине ки ман кардам бо штанг ба ман меомӯхт ва тамоми янамон соҳаи варзиш ба ман омӯхтагӣ ҳастанд. вазнбардорӣ, бале, вазнбардорӣ. аҳсан. медонед вақте шуморо дар оинаи нилгун бо либоси миллӣ, бо сурудани сурудҳои ватандӯстию ватан меҳанпарастӣ мебинанд, шуморо он ҷо як бонуи зебо албатта. ана вақте ки шумо ба толири варзишӣ бо либоси варзишӣ ворид шуда, акнун инҷо мебинед ин бону албатта варзишгар аст. кадом навъи асбобҳои мусофиро шумо навохта метавонед? шукрона мекунам имрӯз дар як ансамбли бо нуфуз фаъолият мекунам. вақте ки ба ансамбл омадам аз уҳдаи ягон намуд асбоб навохт, фақат лабчанг менавохтам, чунки модарам ки менавохтам, дигар ягон асбоб наменавохтам. устод давлатманд хол ба мо мегуфт ки касе ки асбоби мусиқӣ навохта намедонад дар ансамбл кор намекунад. ман бовар кун, ҳар касе ки касабаша дӯст медорад, мехоҳад ки ба миллату ба ватан хизмат кунад, ӯ коре ки мақсад мегузорад ба мақсадаш мерасад. сарвари давлати мо ҳамавақт мегӯяд ки мақсад гузоштед ва мақсади нек гузоштед ба мақсади худатон мерасед. ман ҳам дар пеши худ мақсад гузоштам ки анамин асбобро бояд ки ман аз уҳдааш бароям навохтанша. имрӯз шукрона мекунам ки думра менавозам, доира менавозам, тавлак менавозам, асбоби зарбира ҳамаша менавозам. ва лабчанг, ин лабчанг аз модарам омӯхтам навохтани лабчангро. бонуи ҳунар ки дар барномаи варзиши қавитан ширкат доранд, аз уҳдаи тамоми ҳаракатҳои варзишӣ мебаранд. шумо чун худ дидед бо чашми сар. биёед бинагони азиз як бор тамринро иҷро мекунем. хуб, мо баръакс иҷро мекунем. штангайро то 5-6 маротиба иҷро мекунем, баъдан барои суръат иҷро кардан ба 3 маротиба тӯбҳоро ҳаракат мекунем, баъд менишинем. мешавад? амида аз штанга шумо омода ҳастед? ё мегӯяд иваз кунем вазнро? не, фикр мекунам хубтар аст. хуб, медонед бинагони азиз, ин ҷо тақрибан аз ман 17 кило
аз муаллима тақрибан 15 кило аст. 15 кило камтар нест? Амалуш камтар аст. Биед иваз кунем пас. Биё. Биед. Ҳай, агар душвортар бошад, мегузорам. Мешавад. Бошад, бале. Ман инро мегузорам. Вазнҳоро. ман камтар шарм кардам он хотир ки вазни маро гирифт. Вазни душвортар. Хоб вазне ки ман дорам тақрибан 40-45 кило аст, аз муаллима 17 кило. Хоб иҷро мекунем. Ин барои ман мушкилтар мешавад фикр мекунам. Меравем 1, 2, 3, 6 маротиба. Шаш. Фикр мекунам кифои аст. Меравем ҳола. Хоб. Аҳсан. Аҳсан. Шумо аз ман зиёдтар кор кардед. Хуб, мегузорем оҳиста, меравем ба ҳамин асбобҳо. Як маротибаи дигар кӯҳро мегузорем. марҳамат, кӯмак мекунем. Хуб, шӯроли. Ним. 1, 2, 3 меравем. ва кифоя фикр мекунам. Худатон чӣ хел ҳис мекунед? беҳтарин. Мушкил нашуд? Не, сабук. Баъд аз барои ман хеле писанд. хуб аст. Бале. Ин бисёр хуб аст. Ин таҷҳизоте аст ки албатта бинед ҳам мушакҳои пойҳо, ҳам мушакҳои миён, Бале. тамоми узвҳои бадан дар ҳаракат меорад, гарм мешавад. бениҳоят зебо. Акун ки фурсати таваққуф омад, каме истироҳат мекунем, баъдан боз тамринро иҷро мекунем. Мехоҳам бипурсам доир ба таомҳои миллӣ. чӣ таомҳоро боз пухта метавонед ва чӣ гуна таомҳоро истеъмол мекунед субҳгоҳон, масалан дар нисфирӯзӣ, шомгоҳон, чӣ таомҳо истеъмол мекунед ки баданатон зебо аст, симоятон зебо аст, худро яъне формаи варзишиатон ба истлоҳ хуб аст. ҳамчун зан, ҳамчун модар ҳамаи хӯрокҳои миллиро пухта метавонам. Бисёр хуб. ҳар саҳар мо ки кори давлат мекунем, ҳар саҳар барвақт мехезам, аввал тамрин мекунам, баъд хӯрок омода мекунам. шояд инҷо модароне бошад аз ноҳияи нигӯн духтарон тамошо доранд фикр кунанд ки тамрин мекунем гуфтед, чӣ тамринҳоро иҷро мекунед масалан субҳ? ҳамин машқҳои сабук. Сабук, Машқҳои пагоҳи сабук рӯзӣ. будан барои нафас озод кашидан, чунки мо санъаткор ҳастем, бояд суруда озод хондан афзалш бароем. кӯмак мерасонад. албатта кӯмак мерасонад варзиш. баъдан хӯроки сабук мехӯрам ман. ягон ширӣ бошад, агар нишоиста мекунам саҳар ё ки ширчой мекунам бо маскаи хонагӣ ё ин ки қасд руд мекунад. шонаи худо 2 та духтар дорам, 6 та набира дорам, 2 домод дорам ки ранги фарзандаи худам дӯст медорам, эҳтиромшон мекунам. маро онҳо эҳтиром мекунам. Ман фикр намекунам ки ман бача надорам, чунки 2 та домод дорам, ҳарди онҳо барои ман фарзанд ҳастанд. Бале. аввалин сафаратон аввалин сафаре ки ман кардам соли 2014 ба давлати Туркия буд. фестивали 8-мин фестивали донишҷӯёни тоҷик дар Туркия, дар шаҳри Газиантеп. ман 8 рӯз дар он ҷо бо онҳо консерт додам. суруд хондед? бале, онҳо хеле маро хуб пазируфтанд. расмҳои хотиравиам дорам. ва боз ҳамун соли 2014 бо дар рӯзҳои фарҳангӣ ба шаҳри Москва сафар доштам ва соли 2017 аввалин сафари кории роҳбари давлатамон ба ҷумҳурии Ӯзбекистон буд. дар он ҷо ҳунарнамоӣ кардем бо санъаткорони шинохтаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ки ин хеле барои ман хотирмон аст. тамрини сеюме ки мо гузоштаем инҷо, яъне зина ба зина 3 тамрин гузоштем, якҷо ҳамроҳи моҳимаи азиз иҷро мекунем. баъдан боз суҳбатро дар нишаст дар бораи гилеми варзишӣ идома медиҳем. марҳамат. шумо марҳамат. яъне ба паҳлӯи чап ва рост ҳамин тавр ҳаракат мекунем. 3, 4, 5 мушкил нест барои шумо? Не. ман фикр мекардам як кас дигар дар ҷои шумо мешуд мушкиле эҷод мекард.
ва фикр мекунам кифоя. Ин тамрин медонед, тамрин барои ҳамин чарбҳои зиёдатӣ албатта паҳлӯҳои бадан аст. Ва фикр мекунам ки ҳар кас метавонад ин тамринро хоҳ формаи варзишӣ дошта бошад, хоҳ надошта бошад иҷро кунад. бале. боз бинед дар нишаст қомати шумо рост аст. Дар саҳна вақте мо шуморо мебинем бо либоси милли қомати рост доред. Албатта ин тавре ки шумо қайд кардед аз варзиш. Албатта. Варзиш машғул шудани шумо маншаъ мегирад. Ва чӣ тавсия медиҳед албатта барои ҳунармандон ки дар болои саҳна ҳастанд, ба ҷавонон, модарон, бонувон, хоҳарон ки ана ҳамин гуна формаи варзишӣ ва зебогиро хоб дар як вазъи муайян нигоҳ ман дар аввал гуфтам ки модар солим ки бошад ҷомеа солим аст. бояд модар ҳамин бонувоне ки дар синни соли мо ҳастанд албатта ба варзиш машғул шаванд. ин шароите ки имрӯз ба мо муҳайё гардидааст инро истифода баранд. истиқлолияти давлатӣ як неъмати бебаҳоест ки имрӯз насиби мардами тоҷикистон гаштааст. мо мебинем ки чӣ қадар давлатҳои бузурге ҳастанд ки соҳиби истиқлолият нестанд. ва имрӯз мо шукрона аз ин ватан мекунем, шукрона аз ин миллат мекунем, шукрона аз ин сарвари давлат мекунем ки бо ташаббусу бо пои қадами сарвари давлати мо тоҷикистон соҳиби истиқлол аст ва мо тақдири худамонро худамон ҳал мекунем. тақдири худамонро мо ба дасти худамон менависем. бо ташаббусҳои масалан сарвари давлат. албатта, албатта шумо бонуи тоҷик гуфтену чӣ тавсия медиҳед? ман як суруд эҷод кардам, номаш тоҷикам. бо қалами лолаи Сайдакбар ва бо оҳанг аз Усмони Ҳайдар як 4 мисра барои ҳамин бонувони тоҷик замзама мекунам. чунки мо оинаи миллат ҳастем. ҷавонон моро аз оинаи нилгун тамошо мекунанд ва мебинанд ва каме ҳам бошад агар онҳо ибрат мегиранд. ба ҳам хотир як 4 мисра замзама мекунам бо тарзи зинда. тоҷикам ҳарфу ҳиҷои шира дорам тоҷикӣ. тоҷикам ҳарфу ҳиҷои шира дорам тоҷикӣ. куртаи гулдузи ранги баҳорам тоҷикӣ. куртаи гулдузи ранги баҳорам тоҷикӣ. мазанам бо ториму бори латофат мекашам. мазанам бо ториму бори латофат мекашам. тифлакамро парварам андар канорам тоҷикӣ. тифлакамро парварам андар канорам тоҷикӣ. аҳсан аҳсан бисёр олӣ. боргоед акнун ба ин замзама номдани суруди шумо дастовардҳои боз варзишӣ яъне варзишгарони кишвар пеши рӯ меояд ки дар мусобиқаҳои сатҳи баланд албатта имрӯз бинед аз риштаи ҷудо, аз футбол, аз бокс масалан морибои омехта албатта бо ифтихори миллат аст. ифтихори мо ама модарону ҷавонони тоҷик аст. медонед шумо гуфтед ки модар гуфтед бузургии модар дар он аст ки агар модар босавод бошад, модар агар пурҳунар бошад, солим бошад, фарзанд албатта писар ё духтар қавӣ ба воя мерасад. медонед шумо бисёр суханҳои олӣ гуфтед. инам бошад масалан ҳар як модаре ки дар кишвари аз замон умр ба сар мебарад фарзандонашонро тарбия мекунанд. модарони мо тоҷикон, модарони мо албатта бузург буданд дар асрҳои пеш. ҳатто сарварӣ мекарданд. замин доштанд, давлат доштанд, ҳукмронӣ мекарданд масалан. ин баъд аз чандин солҳо бинед ба даст овардани соҳиби истиқлолӣ соли 1991 аллакай ҳунар, маҳорат, малака, ҳамин матонату ҷасорати бонувону занону модарони мо бинед ифшо гардида истодааст. зан мега ба як даст гавҳора ба як даст дунёро меҷунбад. чунки ҳамаи анами олимон, ҳамаи анами бузургона модар ба дунё меорад. барои ҳамон гуфтам ки модар бояд солим бошад ки фарзанди солим ба дунё биёрад. абдурабиҷон, соҳаи варзиш ва соҳаи фарҳанг ки имрӯз бо ташаббуси истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон ки рушд ёфтааст, албатта ҳам варзиш ва ҳам соҳаи санъат, фарҳанг. бале ва мо аз модарони мо, падарони мо бояд ки фарзандонашонро дар рӯҳияи анами ватандорӣ ва ватандӯстӣ тарбия кунанд ва
бо фарзандони худ якҷо тамрин кунанд. тамрин кунанд. Агар машғул нашаванд, пас ҳеҷ кори нест. тамрин кардану машғул шудану дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия кардани фарзандон ин як асолате ҳаст, ки имрӯз фарзанд ҳувиятшинос мешавад, қавиирода мешавад. чуноне ки шумо мисли қавиирода, қавипайкарона бонуи чолоку чолок ба барнома борисед, дар ҳайрат дӯзед. медонед дар оғози барнома чаро ман камтарак худамро аз эҳсос ба эҳсосот дода шудаму камтар, чун дар намоишҳои пешин тамошо мекардам, вақте аз наздик боз омадан ман рақат аҳсан мегӯям ба муалимаи азиз. ман як зане ҳастам ватандӯст, медонед, ватанпарвар. агар ман мард мешудам, бовар кун, дар анами хизмати калон ба ватани худам мегузоштам, бовар кун. ман аягон чи наметарсам. ғурури шумо ғурури бисёр баланд аст. аз баъзе мардҳое ки масалан ҳатто шояд медонед дар дигар канору минтақаи олам қарор доранд ва аз ватан дур ҳастанд, баъзе суханҳо мегӯянд, ғурури шумо масалан аз дохил аз бирун ин мардҳо баландтар аст, чунки шумо бо сурудани ватан, бо суруди ватан, бо анамин ғурури занонаатон, модаронаатон бинед мисли мард ҳарф мезанед. як тамрин дигар ҳамроҳи бонуи ҳунар дар барномаи варзиши қавитан иҷро кунем. ин тамрин каме душвор мешавад ба он хусусе ки албатта варзишгар ҳастанд, метавонанд азодааш мебароянд ва якҷому якдигарро кӯмак мекунем ва шумо низ қазоват кунед, шоҳид бошед ки муаллима албатта аз санҷиши устувории бадани чеҳраҳои шинохта яъне барномаи варзиши қавитан мегузаранд. хуб, мода ҳастед муаллима? хуб, меҳмони азиз, акнун мо аз ҷои бархистем, суҳбат кардем, бисёр самимӣ ва олӣ ҳамроҳи бонуи ҳунар. ман мехостам бипурсам ки шумо азият накашидед, душворӣ накардед барои иҷро кардани тамринҳо? не, абдурабиҷон, шумо маро хеле набинед. ман метонистам ки бо сарам рост истам ва шумо инҷо гуноҳгор, шумо ки шумо ҳамон таҷрибе ки ман бояд дар таги сар мемудам, бо сарам рост месудам, шумо наёвардед. барои чӣ ман ин корро накардам? ман бояд агар ман мефаҳмидам, як рӯз боз, ду рӯз, се рӯз пеш, як ҳафта пеш боз дақиқтар суҳбат мекардам ки ҳамун ҳунаре ки шумо доред ба ман гӯед, ман таҷрибе ман хато кардам. ман дар аввали барнома гуфтам ку ман варзишгар ҳастам. кадом навъи варзишро шумо ба дил меписандед? масалан футбол, шиноварӣ, хуб бокс, мушзанӣ, дигар. мавларабиҷон, моз як гап гӯм, агар шумо мумкин бовар накунед, ман аз хурдӣ варзишро дӯст медоштам ва то ҳоло дӯст медорам ва тахминан дар синфи ё 5-6 мехондам ки мухлиси футбол будам. муҳсин муҳаммадиевро балечик будам. мехостам ҳар вақт ки онҳо гол мезананд, аз ҷом чанд мартиба парида мехистам. аз ҳисси ватандӯстӣ ва ҳувиятшиносӣ шумо аз давраи хурдсолӣ маншо ва чанд вақти охир аст ки гӯшти миллиро тамошо мекунам. шумо агар ман масалан дастпӯшо биёрам, зарбазаниятон чӣ хел аст? не, зарба дар о қадар шумо ба он хотире ки ангуштони шумо хӯрок мепазад, таомҳои гӯштина нағзам оне ки зарбазанӣ не. ман ҷуръат намекунам, чун аллакай шумо ҳамаи маҳорату малакиятонро гуфтед, ман камтар масофа мегирам, аллакай тарс фаҳм фаро гирифт, шӯхӣ мекунам. шумо дар ҳақиқат бонуи зебо ҳастед. дар баробари бонуи зебо буданатон боз модари кадбонуи хонадон ҳастед, модар ҳастед, бинед фарзанд тарбия кардед, буд варзишгар ҳастед, гурз бардоштед, бо тӯбҳо ҳаракат кардед. хуб, корманди ансамбли фалаки кумитаи телевизион ва радио ҳастед, суруд месароед, аз сурудҳои ватан ҳарф мезанед, сухан мекунед. имрӯз боз бонуи варзишгар шуда дар барномаи варзиши қавитан ширкат вазид. дар репертуари ман бисёртар, ман дар кумитаи телевизион дар хазинаи тиллоии радио зиёда аз 103 суруд сабт кардам. аҳсан. як тамрин дигар, тамрини охирони шоу барномаи варзиши қавитан аст. инам бошад, албатта барои қувва, санҷиши қувва, ҳаракати дастҳо, ҳаракати пойҳо аст. одатан тӯбҳо сабук мешаванд, лекин тӯби варзиши 5 кило гурзтар. мо ҳамроҳи муаллима шумо аз он тараф меистед. ман то ба охир не каме нишаста, аз ҷои бархоста, ба болои ҳамин ҳаво дода, восита шумо мегиред. мешавад? якҷо иҷро мекунем. баъд аз 3-4 то ман боз илова кардан мегирам. меравем. ҳаракат мекунем ба болои ин партофта. хуб, меравем. ҳаракат. бисёр хуб. ҳаракат. назминтар аст. ҳаракат. хуб, ан акнун як то дигар ман илова мекунам. ҷаҳиш ва партофтҳои чун баскетбол тамрин кардам. бо каме
каме ҳам бошад аз санҷиш мегузарем. Шумо омода ҳастед? бале боло рафтан мегирад. бале ман Биравем. омода. Як ҳаракат мекунем, як ва бисёр хуб. Бисёр хуб. Туб вазбин аст. Хуб ҳаракат. Асан. Хуб, Я акнун туби ман 10 килоаша наёварди сабукай. сабук аст. Ман як Ҳало, дигар вазн- фикр мекунам. Кифоя аст. Ба шуморо намебинем, яке чӣ хел мепартем. Я дигарро надидем? Надидем. Куҷо бор? Я туб наеда сарм зана. Не. Хуб, анамин ҳаракати тамрин ин аст ки туб нобаҳон омада, шумо омода мешаведу медуред. Омода ҳастед? Аҳо. Хуб, як, ду, ман се мегӯям, Биё. мепартем. Омода ҳастед? Биё. Як, ду, се. Аҳсон. Як, Ани, ду, се. се. Бисёр хуб. Як, ду, се. Аҳсон. Як. Як, ду, се. Ани, туб вазбинтар шуд, меравем. Як, ду, ду, се. се. Хуб, як мартибаи дигар. Як мартибаи Як, дигар. ду, се. Хуб. тамринҳое ки мо иҷро кардем албатта душвор буданд. На ҳар кас ва на ҳар бону иҷро карда метавонад. Албатта на ҳар мард низ иҷро карда метавонад. Тамрин дар мадди аввал душвор мешавад. Чун санҷиши устувории бадан буд, мо дар ҷараён ман низ баъзе тамринҳоро гузоштам ки шояд мушкилие эҷод шавад, аммо на. бонуи ҳунар моҳимаи азиз аз иҷрои тамринҳо ба хубӣ баромаданд ва қаҳрамони барномаи варзиши қавитан гардиданд. агар дар охири барнома баҳри мухлисон, ҳаводорон ва мухлисони худатон шахсан гуфтание дошта бошед, бо ҳамин барномаро ба анҷом мерасонед. тамоми мардами тоҷикистонро дӯст медорам, эҳтиром мекунам. бигзор ки ҳамеша ватани мо анами хел гулгул шукуфон бошад, тинҷ бошад, ором бошад, осуда бошад. сарвари давлати мо бигзор ки ҷовидона дар болои сари миллати мо зинда бошанд. тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту. албатта замин, обу хок, ватан сарвати бебаҳо аст. бале замин ватанро дӯст доштан, пос доштани арзишҳои миллӣ ва ҳифз кардани арзишҳои миллӣ вазифаи ҳар як шаҳрванд аст, ҳар яки мо аст. албатта тоҷикистон бигзор ҳамеша сулҳу субот пойдор бошад. варзишгарони мо, санъаткорони мо ҳамеша бо дастовардҳои беназир ба ватан барбигарданд. шумо низ ҳамеша ҳамин гуна зебову сарбаланду бошед. қавиирода бошед. зинда бошед. бошад ки мо албатта садсолаҳо истиқлоли давлатии кишварамон таҷлил намоем ва сарфарозу саодатманд бошем. барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад. бо шумо будем албатта дар барномаи варзиши қавитан. хайр, ҳамеша саодатманду тарғибгари тарғибгузор. Andar vatanam sulhu saodat boshad, ham fikri bu ham dili bu wahdat boshad. Az ham dili bu zi sulhin ham vatanon, andar vatanam fayzu barakat boshad. Az ham dili bu zi sulhin ham vatanon.